Ассалому алейкум, бародари азиз, салому алейкум ба кулли мардуми азиз. Бародари азиз, видео бениҳоят муҳим аст, дастрочни аз гуфти урусо беҳади беҳад муҳим аст. Бародар аввал аз хоҳиш аз шумо бародаро лайк монед, падилис кунед, дар ҳама ҷо паҳнш кунед ки то ҳами бародар мона мақсад ёфт шава бародаре ки бародари мо шумо ҳастай. Набиев Саид Хутбидинович, бародари азиз, касое ки мешиносед, медонеша, худованд аввал раҳмату мағфиратш куна. Дар шаҳри мегӯем Россия, Красноменовск аз дунё гузаштаги бародари азиз, хоҳиш чӣ қадаре метавонед паҳн кунед то соҳибдаракҳои ҳамин биё ёфт шаву ҳамин бародарам мақсад ба Тоҷикистон равон кунем. Хоҳиш мекунам, боз мегӯям бародари азиз, касе ки шиноса ин ҳамин парда суратча мемону, ном, фамилия, отчествоша мемону, соли таваллудша ҳамаша мемону бародари азиз. Касе ки шиносаш аз ҳаматон хоҳиш мекунам ин ҳамин парда номери авиакассамона бародари азиз. Дар ҳамин номери ман занг бизанед, дар WhatsApp ё ки дар ҳамин номери ки фармуд занг бизанед, иншоалло ки ҷавоб метавонам, суҳбат мекунем. ҳамин барои соҳибдаракош боша мегирем ба Тоҷикистон равонаш мекунем. Аз ҳаматон хоҳиш боз мегӯям видеоро чӣ қадаре метавонед паҳн кунед, падилиса кунед, беҳади беҳад хуб мешавад бародари азиз. охир як чизи гаҳ мисли ҳама видео мегӯям, касе ки билети самолёт ба тамоми дунё дар коре, ҳамин номере ки мегӯям авиакассамона занг бизанед, билетҳои мо, авиакассаи мо худам ҷавоб метавонам бародари азиз. Ба тамоми дунё билетҳомон ҳаст, занг бизанед. Алло аз ҳаматон розӣ боша. Боз ҳам мегӯям видеоро лайк монед, падилиса кунед, тезтарак соҳибдаракош пайдо шавад ки ҳаму аз морг ба бародарои тоҷики худмон муроҷиат карда ки агар мақсад ёфт нашавад соҳибдаракош, аловуш мезананд, мақсад мебаранд месӯзонанд. ба ҳамин хотир аз ҳаматон хоҳиш бародарои тоҷик, модару хоҳарое ки тамошо мекунед, лайк монед, падилиса кунед, комментия кунед. Чанд қа лайк падилиса мекунед, ҳамин видео паҳн мешавад. мо шумо сабаб мешем соҳибаи бародар пайдо, раҳматӣ пайдо мешавад, чои бародара мақсад ба Тоҷикистон равон мекунем. Алло аз ҳаматон розӣ боша. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.